маркази омӯзиши IT Rankits ба фаъолият оғоз кард, ки дар рӯбарӯи шабакаҳои барқии тоҷик дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. Марказ бо мақсади тайёр кардани барномасозони ҷавон кушода шуда, кӯдакони аз синни 6 то 16 сола ба таълим ҷалб шудаанд. муассисон мегӯянд нақша доранд барои ҷавонон низ курсҳо боз намоянд. аз се марҳила иборат аст, ки якум марҳила ин сохтани аниматсияҳо мебошад. дуюм марҳила аллакай сохтани барномаҳо ба телефонҳои мобилӣ Android приложение мегӯянд. сеюм марҳила ин аст, ки барои сохтани сайтҳо. асри 21 асри техника ва технология буда, ҷомеаи имрӯзаро бе он тасаввур кардан ғайриимкон аст. техника яке аз омилҳои пешбурди зиндагӣ низ гардидааст. дар гузориши қаблӣ оиди чӣ гуна метавон бо интернет маблағ кор кард, дар масъалаи аҳамияти донистани технологияҳои нав гуфта будем. ҳангоми дидан намудан аз маркази омӯзиши IT Rankits мо бо кӯдаконе вохӯрдем, ки аз хурдӣ барномасоз шуданро орзу мекарданд. пеш аз инҷо интизор будам, ки ягона мактаби технологӣ, яъне программистӣ кушода ба ҳисоб дароварда шавад. ва ман инҷоро интихоб карда омадам. ду рӯзи наздикии ман дар инҷо таҳсил карда истодам. дар компютер мо бо программаи Scratch, яъне гурбае, ки мо онро ҳаракат мекунонем ва овоз мемонем. имрӯз мо бо якчанд намудҳо ва ҳаракатҳои онро омӯхтем ва ба ӯ бо дӯста ҳамроҳ кардем, яъне ягон саг ва ягон худи гурба. фархунда Охунова, омӯзгори ҷавони ин марказ, хатмкараи донишкадаи политехникӣ мебошад. ӯ мегӯяд ҷавононе, ки дар ин самт шавқ доранд, албатта дар муддати кӯтоҳ аз худ менамоянд ва баъди омӯзиш метавонанд сомонаи шахсии худро созанд. барои ҳар нафар дар аввал ин хоҳиш лозим аст. агар хоҳиш бошад, ҳама кор мумкин аст. Scratch ин якум дараҷа, дуюмаш ин App Inventor, сеюмаш ин аллакай фронтенд разработка, яъне онҳо аллакай ҳангоми давом кардани ин се дараҷа фронтенд разработчик шуда метавонанд, яъне сайти худашонро сохта метавонанд. баъди хатми ҳар марҳила сертификати маркази мазкур дода мешавад, аммо барои соҳиб гаштани сертификати хатм бояд се марҳиларо паси сар намоянд. барои омӯзиш ин марказ бо техникаҳои лозима муҷаҳҳаз гаронида шудааст. ҳама мехоҳанд донанд то филмҳои тасвирӣ чӣ гуна сохта мешаванд. ҳоло ин марказ на танҳо чӣ гуна сохтанд, балки чӣ хел метавон дар ин самт мутахассис шуданро меомӯзонад.